Салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳама каса хушомадед ба канали Олмонии содда. Имрӯз як каме маълумот оиди феълҳои қавӣ тасрифшаванда ба шумо дода мешавад. Инак рафтем. Феълҳои қавӣ тасрифшавандае, ки дорои садонокҳои решагии а, ав ё мебошанд, дар шахси дуюм ва сеюми шумораи танҳои замони ҳозира иваз мешаванд ва чунин шаклро мегиранд. Яъне решаи феъли садоноки решаи феъли а бо а умлаут дар шумораи дуюм ва сеюми танҳо иваз мешавад ба а умлаут ва садоноки решаи феъли дифтонги ав ба а умлаут ва ӯ иваз мешавад. Ва ниҳоят садоноки решаи феъли ё бо и кӯтоҳ ё бо и дароз иваз мешавад. Барои шумо як таблитсаро меоем ва феълҳоро тасриф мекунем. Инак нигоҳ мекунем дар ҷонишинҳои шахсӣ чӣ гуна феълҳо тасриф мешаванд. Феъли фарен рафтан. Нигоҳ мекунем решаи феъли фарен фар дар худ садоноки а дорад. Яъне ҳангоми тасриф кардан дар шумораи дуюм ва сеюми шахси танҳо аи мо ба а умлаут иваз шуд. Яъне ich fahre, du fährst ё fährt. Феъли навбатиро нигоҳ мекунем. Lesen хондан. Инак дар решаи калимаи lesen les яъне садоноки вуҷуд дорад ва он дар шумораи дуюм ва сеюми ҷонишинҳои шахсӣ ба и дароз иваз мешавад. Du liest, liest. Феъли навбатӣ sprechen. Яъне боз ба решаи феъл нигоҳ мекунем sprech яъне дар он ҷо садоноки ҳаст ва ин низ садоноки дар шумораи дуюм ва сеюми шахси танҳо ба и кӯтоҳ иваз шуд. Du sprichst, spricht. Ва ниҳоят феъли охирин laufen давидан. Дар ин решаи феъл нигоҳ мекунем дифтонги ав вуҷуд дорад ва онро мо бояд бо умлаути а ва ӯ иваз кунем. Ой яъне Du läufst, läuft. Якчанд мисол мебиёрем. Liest eine Zeitung. Ӯ як газет мехонад. Яъне феъли lesen дар ин ҷо дар шумораи сеюми танҳо нигоҳ мекунем ба и дароз табдил ёфт. Liest eine Zeitung. Ё ин ки sprichst du Deutsch яъне феъли sprechen садоноки решаи sprechen яъне бо и иваз шуд. Sprichst du Deutsch яъне ва феъли навбатӣ fahren инчунин дар ҷонишини шумораи дуюми танҳо ба а умлаут мубаддал мегардад. Fährst du nach Deutschland? Инак барои мустаҳкамкунии ин мавзӯъ барои шумо як машқ дода мешавад. Шумо бояд дар ин машқ яъне феълҳоро тасриф намоед. Барои шумо якчанд дақиқа вақт дода мешавад то ин ки ё ин ки метавонед дар пауза монед видеоро ва машқро кор кунед. Баъд аз якчанд сония мо ҷавоби машқро ба шумо нишон медиҳем. Инак агар савол дошта бошед метавонед дар комментарияҳо нависед. Умедворам ки мавзӯи имрӯза ба шумо фаҳмо буд. Хонаободу тансият бошед. Чус!